Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай дар имрӯза навор гӯш кинем ки ана чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Мошини Opel Хечибек астай, трактори MTZ-28 астай, Мерседеси 210 кузов астай. Замин бардуро рӯй накардагиан ки ана нарх навои и хонҳо ай замин да арзон ай бовар кинен. Хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Файзобод, ноҳияи Фархор, катеҷ астай дар шаҳри Душанбе. Ва дӯстони азиз квартира бисёр рӯй кардагиан ай шаҳри Душанбе гӯш кинен. Дукомната квартира астай ба чиза 240,000 сомониш мега. Квартира астай дар 7 километр, квартира астай дар ноҳияи Фирдавсӣ, квартираи ноҳияи Фирдавсӣ будаги 125,000 сомон ай. Қизиқи видео ҳамия ки бардуро ана як комната квартира 80,000 сомон. Видеоро то охиша тамошо ку мефаҳмӣ ки дар ки ҷо ай. Аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен, ман арзонтари офта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, замин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед ки тариқи ҳамин номерро дар WhatsApp шурӯъ кунед, ма барои харидороӣ реклама созиш мекунам. Мисли ҳар вақте дона лайкира бачиқен касе дар канали мо меҳмонен, то ҳозира подписатсия кардагӣ набошен. Подписатсия кунен, як рӯз на як рӯз хонаҳои арзона сол ба қаб мекунен, хонаҳои арзон ё мошинои арзон мехарен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардуро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонош аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. салому алайкум апоҳо хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед, дар муддати 3 рӯз метавонед доставкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи Фабелик шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. дӯстони азиз, эълона сар мекунем ки хонаҳои арзона скриншот кунем, баъд ай видео занг шумо бизанед. Бардурои азиз, коттеҷи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, лави канали Ҳисорда, байни Чорякорон ва Ҷӯйбодомда будай. 9 сотиқ заминда коттеҷи детаҷа кардагӣ, 5 дархона дора, ремонтчи коробкай, як баняву ҳуҷҷатхона мега болода астай, як баняву ҳуҷҷатхона поёнда. Ову свеч пастаяни ҳастай, ови давлатӣ ҳам дора, ҳуҷҷатош 100%, гирди коттеҷ маҳкам, қарибишда нефтагази калон астай. нарша бардурои азизам $67,000 мега. $67,000. 683,000 сомон мешава, 3,855,000 рубл. арзон мешава, алишам мешава ба хона дар Санкт-Петербург ё шаҳри Душанбе. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза, як квартираи арзони дига. хеле нархи наво да ҳами канали Сауду Тиҷи меёвӣ, фақат шеринар гӯш ки. квартира фиши қадура дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гранд-завод, дом бардуро новостройка, автоэтаҷае. мардум зиндагӣ кардесан уже. як хонага 7 этаж да қарор дора, 35 квадратни метр, ремонташ пад абой тайёрай чихеле десен, ову свет канализатсияи шаҳрӣ дора, ҳуҷҷатош 100%, унитаз, ванна, виключател, часпондагияи хона тайёрай хулоса. як абой ҳаме часпониву медрои зиндагӣ мекунӣ. қариби хонада ҳамаи маршрут наздикай. нарша бардурои азизам 125,000 сомон. 125,000 сомон. пули урусӣ қати 710,000 рубл мешидай. бовар ки нархи зуре. пул мешид, ҳозир мехаридамаш. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанед.
دوستانی عزیز مگذاریم و 3 میلیون امروزه یک ماشین فاسون روی کردگی گوش کنین. مرسدس 201 کوزوف بوده، سالی برآمدش 1998 سال، سوزشواریش گاز بنزین کار میکرده، ابیوم موتورش 32 لیتر коробка مکانیک. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، краскаш родной хичай мега. خب خداویش نو کردگی 4 تا بالون نو داره، آدرس بردرو شهر خوجان، نوحیه باباجان غفوروف. نرخشه چخیل ارزان نگاه کنین، 45000 سامانیش میگه. 45000 сомонӣ 270000 рублда метамаш мега. номерои телефонаш бардро имо ватсап дора, ҳарди номерош метавонед ки занг зада мерседеси арзона бихарен. 210 кузов дабдай 98 сол. занг занен харидоро. دوستانی عزیزم لایک‌ها را فراموش نکنید. کسی در کانال ما مهمونین подписаться کنین. بردروی عزیز کвартира десен قرار داره در شهر شنبه 7 کیلومتر پیش مکتب 71 دبودای. انا دوم بردرو نوسترویکا دوموی نو بودای. دخونگا کвартира در دیم تاش قرار داره 43 کвадратни метр. ремонт کردگی ремонт داره میگه او سویچ هست حجتور 100%. با نزدیکی اتاپلنیا مگذروندیان. قریبی خونه در مکتب پلیکلینیکا رای کلون نزدیکه. نرخ بردروی عزیزم 230000 سامانی میگه. 230000 سامان 1,300,000 روبل میشیده. نمره تلفنش هر دی نمرش ایمو واتساپ داره. بردروی عزیز نمره پایانگیش واتساپ داره، نمره بالاگیش ایمو واتساپ داره. میتونید که زنگزده کвартира ارزان بخرین. شهر دوشنبه 7 کیلومتر دبوده. دوستانی عزیزم خانه دستین قرار داره در نوحیه فرخور دهه شفتالوب. 3 سوتیق زمین ده 3 در خانه کردگی ده تاش ремонт داره. همه جوش 100% میگه او پیش ده. سویتش هسته اوجتوشا مصلحت میکنیم. نقش بردروی عزیزم 115,000 سامان میگه. کسی خریدار باشین ارزان میشوه. دو تا نمره تلفن شماندگیم هر دی نمرش نمره توجیکسون. کسی در خانه زمینی در کار باشه از نوحیه فرخور زنگزده معلومات بیشتر بگیرین. دوستانی عزیز خانه دستین قرار داره در نوحیه فیض‌آباد دهه عارفان کوچه قشقرها. 7 سوتیق زمین ده 3 در خانه قطعی کلیدارش کردگی بنیه در درون شای. یک خانهش میگه ремонти تیار داره، ده خانه دیگه شه شپکلیوفکا زده سن. استوها کار کردیسن میگه در خانه. او سویچ هسته حجتور 100% گردی خانه سیمخوری بلند قطعی محکم کردگی. قریبی خانه در مکتب، مگزین، متپون، مسجد نزدیک بده. نرخ بردروی عزیزم انا 160,000 سامان میگه. 160,000 سامان. پولی عروسی خطی 900,000 روبل میشیده. نمره تلفنی پایانگیش ایمو واتساپ داره. زنگزده معلوماتی بیشتر بگیرین. دوستانی عزیز тамошо карда сабошен мегзарем ба як квартираи арзон. мардак бори квартира нархиш анагарини маъқулам шид ва ҷошам ҷои зурай гӯш кинен. квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе кӯчаи Крупский поёни автосентр. дом бардуру ана 5 этажа новостройка будай. духонага квартира 4 этажда 41 квадратни метр. ремонти хона нав кардагия. овсвеч ҳаста ҳуҷҷатор 100%. дар сурат чизе ки мебинен ҳамаш меиста. хулоса бардури азиз квартира ба чизи чорашай ҳамаи чизаш месодай. нақша гӯш кинен чӣ хеле арзонай. 240,000 сомон мега. 240,000 сомон. мардак боре касе ки пул дошта бошен бихарен. пули урусӣ қатъи ана 1,380,000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои тоҷикистонай. касе харидори квартираи арзон бошен ай шаҳри Душанбе зангзда маълумоти бештара бигирен. маълумотша бо дар бар экран навистагиам.
дӯстони азиз, трактори фурӯшии МТЗ-28 судишвории саралка, моторш созай, коробка механик, анаи трактори дестем бардруи азиз, телечка чизилам доштай. Балонош навай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай, адрес бардруи шаҳри Турсунзода, пештара регарда буда яъне. Нарша бардруи азизам ана 35 000 сомон мега. Касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 200 000 рубл мешидай. номерои телефонаш, номерои расияша имо ватсап дора, занзда трактори арзона ай шаҳри Турсунзода бихарен. 35 000 сомон. дӯстони азизам, ана Opel Hatchback мошинчаи зур айне ки ана мошин кам гаштагия бардури азиз гӯш кунед. Opel Hatchback соли баромадаш 1996, судишвориш газ ва бензин кор мекардай. Абъём моториш 1.6 простоя, коробка механик, 6 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, хулоса ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Адрес ноҳияи Хӯросон да будай бардури азиз, нархша 31 000 сомон мега. Hatchback-ои 96 солаи бардури азиз кам мақсад гаштагиай 31 000 сомон камтарак савдо мешава. пули урусӣ қатъи 175 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо ватсап дора, занзда Hatchback-а бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. И квартира дестем бардро қарор дора дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 метраш қарор дора, 20 квадратни метрай. 20 квадрат бардрои азиз, район Гипраземда. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиян, ана соҳиби квартира мега ки ба ҳамаи ашёҳош соколни этажай бардрои азиз, яъне ки подвале касе намедона, соколни этаж. Тарафи Гипразем заправкаи Тоҷирон да будай бардрои азиз. Хай мисол бо хушрӯ фикр кинен ки соколни этаж, яъне ки подвалай. нарша бардрои азизам 80 000 сомониш мега. 450 000 рубл мешидай. номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон, касе харидор бошен, занзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза яда комментария фасона мехонем, баъд хайрхиш мекунем. далер навистае ки гил дар лаби ов ба мари хона биёв. фирӯз навистае ки гил дар таги теша, як бор бикун андеша, нархи орди равған қимат чидай, хона харида намеша. бовар ки гил баъзи бобоҷон ама хондум мурдумаи хандара. нигаҳ кунед чӣ навистае. гил дар болои чикрӣ ялайк мунӣ мебирӣ. спорт навистае ки пешравӣ мехоҳам, акай савдотиҷӣ. гил дар болои сечка, чақчақот ранги семичка, ягон хона ки харам, падарка мекунам семичка. устод ба я семичкара дикаса чӣ хеле мехӯрем? ҳеҷ гап не шогирд, араш мекунем, хурданаш мегирем, ғамша нахӯ. ҳамиқа квартираҳои арзон мемонем, не ки ана манзар навистае ки гил дар дасти неъматай, хела квартираот қиматай. қан шабзана кароматло нигоҳ кунед чӣ навистае. навистае ки гил дар тори радио лайка биза ва биё. гил дар пеши варенӣ савдотиҷӣ гаринӣ, биё хонаи арзон, биё ба хонаи мо меҳмон, мехӯре гӯшти бара, лайка мезанем ба кала. бача. гулчера нависае ки гил дар ҳамом ба ҳами гилбазм тамом. қан шабза рост гуфтане ки гилбаз тамом шид. дӯстони азиз, хай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки хона аст, ки ҷое ки мошин аст, ки ҷое ки трактор аст, ки ҷое ки мисол ана квартира рӯй кардан, ҳаракат кардан, барои шуморо нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд, маъқул шуда боша, я доналай ки бепула биҷиқ, маъқулам нашуда боша. шеринар бароям пешравии мо, бароям меҳнатҳои моро қадр кунен, я доналайкира биҷиқен. ҳамин видеора имо ватсап чӣ сайти дорем падилица кунен, группҳодам падилица кунен. шеринар аз куҷо хона замин квартира дар кӯрай, дар комментария бинависен. дар видеои оянда насиби иншоалло барои шуморо арзонтар ёфта реклама мекунам. агар ягон кас реклама дошта боша, номерои май дар якум комментарияви аввали видеода номерома мондагим, дар ватсап шурӯъ кунен. ма барои харидоро чизе ки рӯй мекунен рекламаш мекунам. дӯстони азиз, ана дастгира фаромӯш накунен, чӣ хеле гуфтам, касе меҳмонем подписатсия кунен ва касе то охири видео рақати ма чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден ва гапа бисёр намекунем. бардрои азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо
нигаҳбон боша. хай бардури азизам.